ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. айни замон дар 84 микрорайон қарор дорем. дар ин тараф мости 101 микрорайон дӯстони азиз, дар инҷо ҷои пештараи бозори Бали Ҷавон ва дар ин тараф мости автовокзал. дар имрӯза навормон помешения фурӯшӣ дорем дӯстони гиромӣ. дар ман ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст дар як мошина. ман ҳамин раҳ ҳаст мебошад. бисёре бад гап намезанем, рафтем. дӯстони гиромӣ, аз ин тараф мо омадем. худи бинои истиқоматӣ хеле ки мебинед, ҳамаи помешаниҳош айни замон кору фаъолият доранд. помешанияи мо мана ҳамин мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ ва мана ҳамин помешанияи фурӯшӣ мебошад. 83 метри квадратӣ дар яку мошина коробка аст дӯстони азиз. дари даромад дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. бино теғ паспорт дорад. дар наздикии бино бениҳоят зиёд хонаҳо, мактабҳо, садикҳо, дӯстони гиромӣ, дар ин бино қариб ки ҳама помешаниҳое ки дар фурӯш ҳастанд айни замон кору фаъолият доранд ва шумо метавонед ҳамин помешаниҳоро харидорӣ карда кору фаъолияти худатонро шурӯъ кунед. метавонед дӯстони азиз стоматология кунед, маркази тиб, мағозаи хӯрокворӣ, мағозаи масолаи сохтмонӣ ё ин ки дигар намуд тиҷорат дӯстони азиз, ё ин ки метавонед харидорӣ карда, таъмир карда ба иҷора супорен, чунки минтақаи хуб аст. 84 микрорайон. аввал дӯстони азиз дар наздикии бино бозори Бали Ҷавон буд, аммо ҳозир ин бозорро чапа кардагиянд, снос барои ҳамин айни замон ҳама мардум ба мана ҳамин мағозаҳо ниёз доранд. барои ҳамин агар ба мағозаи хӯрокворӣ табдил кунед ё ин ки дигар намуд тиҷорат, худо хоҳад хуб мешавад дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед, тирезаҳояш зиёд аст. ҳатто метавонед дӯстони азиз, дар ин ҷо дари асосӣ аст, метавонед яке аз ҳамин тирезаҳоро ба даромади иловагӣ табдил кунед. дар ин ҷо мешавад даромади иловагӣ кардан, дар ин тараф ё ин ки дар он ҷо дӯстони азиз. минтақаи хуб аст, минтақаи серодам, минтақаи ором, минтақаи хуб. бино теғ паспорт дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 1 метри квадратӣ $780. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ ва алиш мешавад дӯстони азиз. ҳам мошин, ҳам хона, ҳам бартер қабул мекунанд, ҳам болои пулам қабул мекунанд дӯстони азиз. ба ҳазур метавонед вариантотона пешниҳод кунед. фурсати хубро аз даст натиҳед дӯстони азиз. фурсати беҳтарин барои оғози тиҷорати худ ё ин ки ба иҷора супоридан. агар ба иҷора супоред, ҳар моҳ маблағи хуб метавонед ба даст оред аз ҷиҳати ҳамин иҷора пулӣ, чунки помешения бо маблағи зиёдтар ба иҷора меравад назар ба хона. марҳамат дӯстони азиз, нархи помешения арзон мешавад, срочно фурӯшӣ аст ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.